салом алейкум, рӯзи ҳамагӣ бахайр боша. Се ҷойи корӣ дар ресторанҳои Истанбул. Ресторани якуме ки ҳастад дар мантиқаи Левент, Европанимаи Истанбул, дар наздикии метро қарор дорад. Ниёз ба коргар доранд, як кас не, балки чанд нафар. Ниёз ба гарсон доранд, ниёз ба дегу косашу доранд ва инчунин шахси тозагари мизу курсию дигар чизҳо. маоши гарсончӣ 15,000 лира дар моҳ. дегу косашу ки аппарат худаш мешуваша 12,000 лира дар моҳ. устола тозамекагиёву дигар чизора 13,000 лира. хоҳишмандон метавонанд ки ба ин рақамҳои дар поёнбадагӣ занг бизананд, соҳибои корқатӣ суҳбат кунанд. ресторани дуюме ки ҳаст, ниёз ба шеф-повар доранд, чӣ зан боша, чӣ мард боша. адреси ин ресторан дар қарибии аэропорти Сабиҳа ҳастад, яъни осиёнимаи Истанбул. маоши таъиншуда 15,000 лира ҳастад. барои маълумоти муфассалтар метавонед ки бо соҳибои кор тамос бароед, адреси муайян ва соати корира аз онҳо бипурсед. ҷойи кори сеюме ки ҳастад, ресторани дар Истанбул, ниёз ба ёрдамчии шеф-повар доранд дар европейски кухни, яъни таомҳои европейскиро мепазанд, чай гамбургер боша, питза боша, дигар чизо. ва маоша 12,000 то ба 17,000 муайян кардагианд, яъни бастагӣ ба ҳунари худи ёрдамчии шеф-повар. боқии зиндаву саломат бошин. орзуи муваффақият ба ҳама.